Ассалому алайкум дӯстон бардарон тамошобинони канали аҳли ютуб хуш омадед ба канали мои канали Қодиров Сайбурҳон. Бо дархост зиёди мухлисон ғуноҷин парто гуфт бародаро гоҳи маҳаллӣ парто арзонтарак боша суханшон ненавифтем. Ина бародаро як сар ду саргоҳи гусоладор як чи гусолакш биқача чи гусолаш мода наворо то охир тамошо кунед падилица лайк абҷақен дастгири шумо пешраи мост дарафти навор ҳастай ду говай бародаро ду говай ина бародаро синаш и ғуноҷинай бардар ғуноҷини якумзой дандон кафидагӣ несай ина бардаро якум гусола шайхай бо дандоноша нишон метем шумо да дандонои гусолагӣ дора навора то охир тамошо кунед дар рафти навор як саргоҳи гусола дорай уам ғуноҷини якумзой гусолаки вайш биқа ай ғуноҷиная ғуноҷин гусолакш ғуноҷин вообще адати шатазани уман адад надора гоҳи гарантини бардаро гусолаш сате ина бар гоҳа би гоҳи аспай навзояга бардаро ой я ҳафтина шудесай ина бардаро улум кадесай тамошо кунед шумо ина бардаро бардаро ина ози мо меҷӯшем шумо тамошо кунед бардаро ина дидесен гусолак шуда пешай ина ози ҷӯшидесен ягон кас қабидагӣ неста бениҳоят ғуноҷини хубайда ба қуат ғуноҷина ёшай ҳай дандонша нишон метем обязательно шумо тамошо мекунед шумо тамошо кунед ҷӯшидана гарантия ами шатазад вазврас гоҳи хонагӣ гоҳи хубай ёш ҳаму ҷӯш ду чачи пеш арамеро ина бардо ширшаби тоза шидагай ина бардо ҳеҷ ки қабидагӣ неста гарантия ман чизе ки гарантия метам гарантия дора ина бардо биё басай ёш ина бардо диден ширш сафед ина бардо ғуноҷина бибинед бениҳоят ғуноҷини хубай бақуатай асп дандонша нишон те мира бардаро як бор бибинад дандон мира гусола дандон нишон те гусолаи дандон бардаро и гусолаи дандонои гусолагиша кафондагӣ нест ина ина миёш бардаро ина миёра мекафона ду тавал ина миёра мекафона дандонои гусолагиша бардаро кафондагӣ нест бардаро и гусолай ба қарафтай бардаро якум гусола пешони қашқа гуфта ида занг бизен бардаро яктай дига дар рафти навор аста ҷӯшидан шудиден дандон шудиден нархира бардаро мо мондем 11000 сомон бо муомила дорад дастсафка дорад муомила дорад дастсафка дорад адрес Хуросон 111 21 70 номрои ма занг бизанен нарх 11000 бо арзон меша якти дига дар рафти навор аста ӯ ҳам якумзой ина бардаро тамошо кунед нигоҳ ки чихе меравай пишти бачаш бардаро ғуноҷина би бикаш ис биё ина бар ғуноҷина би бениҳоят гоҳи хубай мухлисошам бисёрай бардаро ина синаш гоҳ тамошо ина бардаро дидасин бардаро ина ишам фурӯшай гуфтум ку дар рафти навор аста и ғуноҷини якумзой ишам якумзой ду дандони гусолагӣ кафонагай гусолакш биқача сарш де гусолчиша ина бардаро гусолакш биқа бениҳоят гоҳи хубай ина бардаро улум кадесай ҳози мо иро меҷӯшем шумо тамошо кунед уҷӯш ина бардаро ягон кас қабидагӣ нестай ҳеҷ як одам худаш тоқа меҷӯшад шумо тамошо кунед бардаро гарантия гаранти дора хеле шатазанӣ вообще адад надона гаранти ҷӯшида набинед шумо бардаро гари чочош бардаро ина дигари чочош басай ё ширфи ина шириш тозаи бардаро баро пишти говози ма шумо да нишон метам шумо тамошо кунед синаша нишон метам ина баро синаш буҷӯш ҳичи намега бардаро хали вообще кадоми буҷӯше бош ҳичи намега гаранти дорада бардаро ина тамошо кунед бардаро ина ишам диден ина ишам бардаро ҳар душа нархошона яхе мондесем ирам нархш 11000 сомон шири сар бегаҳ бардаро 7 литр шир мета инаи 5 та мета 5 та ҳисоби дандонои гусолагӣ дора ишам дандонои гусолагӣ иша дандонш нишон те ина бардаро дидаси ду нав дандонои гусолагӣ кафондай дита
якумзой ё шои дандонои гусолагишай майдакош гӯшти ҳардиш бениҳоят гоҳи хубай ҳардиш ишам гоҳи бақувват гӯан ҳардиш да якҷоан бардаро чӣ хел дидем шумо нархошона гуфтем ҳардуш бардаро гарантинай ҳардуш ба ҷо буш гудак меҷуша як гудак меҷуша меёра бардаро хеле вапше шатазад вазвурат дора гарантини молда ҳардуш да як хонай инаиш бардаро якум гов қашқа дуюм гови 911-21-21 занг бизанед ватсап муассай бардаро инаиш дандони гусолагӣ кафонага ине шои ба дандони гусолагиш ҳастай ҳардуш гоҳи бақувват гоҳи ояндаҳошон бениҳоят гоҳи хуб мешаванд ҳои гусолан ё ҳисоби бардаро то навоянда худони габонатон касб кори ҳаматонда бароро мехоҳам бигзор гоҳи хуб шавидем